чухал через Google дилхо калимаро биёбем. Ма дашида буд ҳолате ки яке аз ҳамин забономӯзу Instagram данавист ки якай садӣ ҳами оҳани дирни лампочкае ки спирал ҳами қапаку анамо чӣ мешавад? Агар дигар маълум мешид талхаш мекафиди ҷинда намедонам ки дигар. Ама ҳисоби ки ҳами финта медонам ва сразу ҳами калимаро ёфтам. ҷавобуш надодагӣ мамо духтарака буд. Яке ёфтамаш. Хулоса чӣ хел мекунем? Дилхо чизе ки шумо дар кор шуд агар ҳамон номошро намедонед например чизоша варианти ҳамин лампочкада мефонам. Мисол ман навистам лампочка bulb ва баъд барашта anatomy Google-да мезанӣ и pictures нигоҳ мекунем мисол картинкош ва ҳамаша хушрӯ карда чӣ қадar ки мерасандози шумо дидисем ҳамин вариант мебурора нишон медиҳад ки чие. Ё ки фарз кардем ки шумо маълимен ё ки англисиро медонем баъд ҳастан будамои бемаъне ки ҳар намо савол метавон фарз кардем мега ки дарахта баргаш чӣ мешава, навдаш чӣ мешава, решаш чӣ мешава, кандаш чӣ мешава ва исусо. Шумо менависем tree anatomy. Дилхо чизе нависта буда ҳамаша хушрӯ мебурора нишон метавон. Истифода барем фақат 5 дақиқа метарад фурӯш накунем.